ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ. қоидаҳои имлои забони тоҷикӣ ва аломатҳои китобати забони тоҷикӣ чанде пеш дар таҳрири нав аз чоп баромад. пас аз қабули қоидаҳои нави имлои забони тоҷикӣ, яке аз масъалаҳои муҳим ин риояи меъёри қоидаҳои имлои забони тоҷикӣ дар васоити ахбори омма ба шумор меравад, чунки васоити ахбори омма ягона сарчашмаи паҳнкунандаи забони давлатӣ маҳсуб меёбанд. аз ҷониби дигар, дар асоси моддаи 3 қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи забони давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳангоми истифодаи забони давлатӣ риояи муқаррароти қоидаҳои имлои забони адабӣ ҳатмӣ мебошад. вазъи риояи меъёри қоидаҳои имлои забони тоҷикӣ дар васоити ахбори омма мавзӯи матраҳшавандаи имрӯзаи барномаи забон ва ҷомеа аст. Раҳим Зулфониён, сардори шуъбаи танзими ислоҳоти Кумитаи забон ва ислоҳоти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва Фирдавсӣ Нуралиев, забоншинос, мушовири бахши фарҳанги шаҳри Ҳисор ҳамсуҳбатони мо ҳастанд. хушомадед. устод Зулфониён, шумо бигӯед, дар қоидаҳои имлои нав чӣ навгониҳо ворид гардиданд, ки қоидаҳои имло ва аломатҳои китобати гузаштаро мукаммал мегардонанд? барои тасдиқи қоидаҳои имлои забони тоҷикӣ ва аломатҳои китобати забони тоҷикӣ қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳанӯз соли сипаришуда ба тасвиб расидааст. аниқтараш 3 июни соли 2021 таҳти рақами 268 қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи қоидаҳои имлои забони тоҷикӣ ва аломатҳои китобати забони тоҷикӣ ба тасвиб расид. тибқи талаботи қарори мазкур бояд ки ҳар як вазорату идора, аниқтараш саркарда аз Кумитаи забон ва ислоҳоти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон, Академияи миллии илмхоҳии Тоҷикистон ва вазорати фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон ва инчунин дигар мақомотҳои дахдор вазифадор ҳастанд, toe ки баҳри дуруст татбиқ намудани талаботҳое ки қарори мазкур пеш гузоштааст, баҳри амалисозии он пайваста меҳнат кунанд, заҳмат кашанд, то ин ки ҳар як талаботи қоидаҳои имлои мазкур чӣ дар коргузорӣ, чӣ дар таълиму тарбия, чӣ дар таҳияи гӯем китобҳои таълимӣ, дастурҳои методӣ, таҳияву таълифи рӯзномаву маҷаллаҳо бояд ки шакли дурусти талаботи меъёри қоидаҳои имлои забони тоҷикӣ дуруст риоя карда шавад. ва инҷо ҳамзамон бояд ҳаминро гӯем ки акнун бубинед тӯли қариб 10 сол чун қоидаҳои имлои пешин барои мо хидмат намуд дар кишвари соҳиби истиқлоламон, инҷо зарурате ба миён омада буд ва ҳатто супориши пешвои муаззами миллат дар рӯзи забон ҳам дар муносибат ба рӯзи забони давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон шуда буд ки дар таҳрири нав қоидаҳои имлои забони тоҷикӣ бояд ки таҳия ва барои тасдиқ ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод карда шавад. албатта ин бесабаб набуд, чунки ҳар як қарор, ҳар як қонун догма нест ва пайваста дар давраи ҷаҳонишавӣ чӣ фарҳанг, чӣ адабиёт, чӣ санадҳои меъёри ҳуқуқӣ пайваста такмил меёбанд, пурра мегарданд ва бо ҳамин мақсад ҳам қоидаҳои имлои забони тоҷикӣ бубинед бо зиёда аз 110 тағйиру иловаҳо таълифу таҳия гардид ки бо қарори ҳукумат тасдиқ шуд ва акнун бубинед як фазои тамоман навгонӣ шударо соҳиб шуд, яъне тарзи дурусти ба талаботи таърихию ба талаботи меъёрии савтиёт ҷавобгӯи вожаву истилоҳот, имлои онҳо, тарзи дуруст навиштани ибораю калимаҳо, ҳамзамон корбурди савтиёти забони тоҷикӣ ва умуман тамоми талаботи меъёрҳо чун дар қоидаҳои пешин ё ба таъхир гузошта шуда буданд, ё ки ба гӯшаи фаромӯшӣ рафта буданд, акнун
тамоми ин камбудиҳо ва ин мушкилот дар қоидаи имлои навин ҳалли худро ёфтааст ва имрӯз ҳар як вазорати идора, ҳар ташкилоту муассиса новбаста аз шаклии ташкилии ҳуқуқӣ ва моликияташон вазифадор ҳастанд бевосита омӯзиши қоидаҳои имлои забони тоҷикиро дар вазорати худ, дар ташкилоти худ, дар идораи худ ба роҳ монанд, то ин ки дар коргузорӣ, дар таълифот ҳар як соҳибзабон, ҳар як шаҳрванд акнун дар риоя ба талаботи қоидаҳои имлои забони тоҷикӣ хуб гуфтем навиштану муошират ҳатто карданро дуруст ба роҳ монад. خب риояи қоидаҳои имлои забони тоҷикӣ дар васоити ахбори omma айни замон ба андешаи шумо дар кадом сатҳ қарор дорад? акнун бибинед, инҷо мо болотар гуфтем ки мақомотҳои дахдор аз ҷумла вазорати фарҳанг ҳам вазифадор аст то ин ки роҳи дурусти татбиқи анамин қоидаҳои имлои забони тоҷикиро, талаботи қарори мазкурро дуруст роҳандозӣ намояд. ин аз чӣ оғоз меёбад? ин аз риояи талаботи меъёри қоидаҳои имлои забони тоҷикӣ дар васоити ахбори omma беш аз пеш, яъне дар рӯзномаҳо, дар маҷаллаҳо, ҳамзамон дар навиштору дар гуфтору муошарати натоқон тариқи шабакаҳои телевизионӣ, радиоӣ бояд ки дуруст ба роҳ монда шавад. ва мо албатта аз сабаби оне ки имрӯз хизматчиёни анамин соҳаи мазкур ё аз талаботи қоидаҳои имлои нави мазкур дуруст огаҳӣ надоранд ё ин ки хунукназарӣ пеш меоранд, мо мебинем ки баъзе рӯзномаву маҷаллаҳо ҳанӯз ҳам тибқи қоидаҳои имлои кӯҳан чойи сиёҳ ё ин ки наю рубоб. бубинед, мо пеш ғалат менигоштем, ғалат менавиштем ва акнун тибқи талаботи қоидаҳои имлои нав бояд ки решаи калима пурра навишта шуда пас он пайвандак ё ин ки изофати он ё пасванди он оварда шавад ки ин аллакай барои мо як сабукӣ, як дурустӣ ва аз рӯи мантиқ корбурд шудани вождаву ислоҳотро нишон медиҳад. шумо чӣ илова доштед устод? ҳангоме ки дар бораи забони тоҷикӣ сухан мегӯем, бояд донем ки яке аз забонҳое ки таърихи қадим дорад ва аз аҳди қадим марҳилаҳои таърихиро гузашта ташаккул ёфта ба ин ҳадди такомул расидааст, забони форсии тоҷикӣ аст. дар ҳамон аҳди форсии қадим, аҳди форсии миёна, форсии нав тамоми марҳилаҳоро гузаштааст ва дар замони Сомониён бо саҳми устод Рӯдакӣ пояи ҳамин забон, асоси ҳамин забон гузошта шуд, мукаммал гардонида шуд ва ба ояндагон ба мерос гузошта шуд. мо бояд ана ҳамин меросро, ана ҳамин ҷавҳари бисёр ҳам муҳими ҳастии миллат ва мояи ва яке аз манбаъҳои мавҷудияти давлатро ҳифзу ҳимоят намоем. ҳифзу ҳимоят кардани забон на танҳо вазифаи кумитаи истлоҳот забон ё ин ки баъзе мутасаддиёну масъулони назди мақомоти иҷроияю назди гӯем ки кадом идора ташкилот аст, балки вазифаи шаҳрвандӣ, қарзи виҷдонии ҳар шаҳрванд, ҳар ватандори ба номус аст. вақте ки дар бораи забони имрӯзи радио, телевизион, матбуот сухан мегӯем, дар бораи забони мавриди истифодаи мардум дар соҳаҳои мухталиф ва ҳамчунин коршиносону кормандон дар соҳаҳои идорӣ сухан мегӯем, мо бояд қайд кунем ки тамоми муқаррарот ва ҳамаи ҷанбаҳои муайяни истифодаи забон дар соҳаҳои мухталиф муайян муқаррар шудааст. имрӯз мо баҳонаҷӯӣ карда наметавонем ва вақте ки мо ба матбуот рӯ орем, агар
мебинем ки то ҳоло ҳамин вожаҳо калимаҳо нодуруст истифода мешаванд. ҳар калима ҳар вожа аввал бояд омӯхта шавад, аввал бояд болои вай андеша шавад ки ба мақсад дуруст истифода мешавад ё не, дар кадом маврид бояд истифода шавад, барое ки имконоти забони мо хеле бою ғанӣ аст ва мо таркиби луғавии забони мо, фонди луғавии забони тоҷикӣ хеле бою ғанӣ аст. Мо метавонем ки муродифҳои мухталифа истифода кунем, истлоҳҳои гуногуна истифода кунем ва барои ҳамин бинед ки ҳатто аз ҳиҷо ба ҳиҷо гузарондан дар васоити ахбори omma махсусан дар матбуот риоя намешавад. риоя ки нашуд ки мутолиа мекунанд насли навраси ҷавон чӣ ибрат гиранд. Ин як тараф. Тарафи дигар ин ки аз ҷиҳати услуб номувофиқатии мубтадо бо хабари ҷумла дида мешавад. Дар мавридҳое ки дар телевизион суҳбат ороста мешавад, бибинед баъзе савтиёти забони мо, услуби забони тоҷикиро нодуруст ифода мекунанд дар гуфтор. Чӣ гуна? Мисол гӯем ки дар як ҷо ман шоҳид шудам, ҳамин гуна як баён буд ки ҳангоме ки ӯ ба фурудгоҳ ҳозир шуд, як гала мухлисон ӯро истиқбол гирифтанд. вақте ки мо гала мегӯем, гала ба аспон нисбат дорад, ба оҳуво нисбат дорад. гала ба инсон истифода кардан ин нодуруст аст, ғалат аст. ё ин ки гӯем ки дар ҳамон ғот ӯ ба донишгоҳи миллӣ дохил шуд. мисол барои аз ҳамин забони радио телевизион мегирам. мо ба ҷои ҳамин як вожаи шевагию лаҳҷаи ғот дар ҳамон ҳангом дорем, дар ҳамон вақт дорем. барои чӣ чунин акун дар нохунак эҷодкорӣ мекунем? дигар ин ки сифатчинӣ ҳангоми таҳияи барномаҳои телевизион мувофиқ ба ҳамун мавзӯъ мундариҷаи барнома шавад. яъне барномаҳо мешавад сиёсӣ, барномаҳо таҳлилӣ мешаванд, барномаҳо мешаванд адабӣ фарҳангӣ, барномаҳо мешаванд гӯем ки ҳунарӣ, театрӣ мешавад. дигар вақте ки дуруст аст ки сиёсӣ фарҳангӣ бошад, сиёсӣ таҳлилӣ бошад, агар дар он ҷо пардози сухан зарурат надорад. яъне ки аз санъатҳои бадеӣ, воситаҳои тасвирӣ истифода кардан. дигар бале, ё ин ки ахборӣ бошад, агар ҳамун чор унсуре ки чӣ кай дар куҷо сабаб бояд ана ҳамин риоя шавад. лекин дар баъзе ҳолатҳо ана ҳамин хусусиятҳои барномаҳо риоя намешаванд. дар ҳақиқат ҳар як рӯзноманигор, чун имрӯз вазифаи ҷонии он дар талаботи қоидаҳои имло, дар талаботи савтиёти меъёрии забони адабӣ бояд ки ӯ ҳам коргузорӣ ва ҳам муоширату суҳбатҳо, гуфторҳои худро дуруст роҳандозӣ кунаду таҳия намояд. аз ин ҷо бубинед тамошобин, яъне бинанда бояд ки аз ҳамон не ки аз суханбозиҳои як рӯзноманигор ё ки аз суханҳои берабту бемантиқи рӯзноманигор бохабар шавад, балки ӯ аз ҳадафе ки ӯ дорад бохабар шавад ва ҳадафи рӯзноманигор бояд ки ба дарку ба шууру зеҳни тамошобин таъсирбахш бошад. аз ҳамин хотир бубинед ин ҷо устод дуруст қайд кардан ба мавриду бемаврид корбурди калимаҳои туфайлӣ ё ин ки нумеративҳо ки гала ё села ё тударо дар кадом маврид ин шаҳодат аз он медиҳад ки рӯзноманигорон бубинед ҳанӯз ҳам як хазинаи бои луғавии худро доро нестанд. баъзан ин ба иззати нафси рӯзноманигорон нарасад, лекин онҳо бояд пайваста дар омӯзиш, пайваста дар ҳарчи доротар кардани фонди луғавии худ бошанд. имрӯз бибинед дар чӣ дар рӯзномаҳо, чӣ дар шабакаҳои телевизионӣ, ҳатто дар баробари он ки қоидаҳои имло баъзан риоя намешавад, хусусан дар ҳамун сатрҳои равон, дар зернавиштҳо,
дар субтитрҳо мо мебинем ки вожаву қоидаҳои имло дуруст риоя намегардад. бубинед мо ба тамоми шабакаҳо пайваста ҳамкории зич дорем ва аз шабакаҳо бисёр нигаронӣ ба он мекунем ки оддитарин истилоҳи соҷикии нишонӣ ки ба ҷои адрес мо қабул кардем, вале дар тамоми шабакаҳо вақте ҳамун ғелакнаворҳо роликҳо пахш мегарданд, суроғаи мо. бубинед як истилоҳи аввом сохташудаи ҷои нишонии як ҷои истилоҳи зебои тоҷикиро гирифтааст. ҳарчанд дар гӯем фарҳанги имло ин ки таҳия карда истодааст, калимаи суроғаро мо ҷо надодем. ба чӣ хотир? То ин ки нишонӣ ҷойгузини он бошад. вале мебинем ки дар шабакаҳои чи иҷтимоӣ, дар шабакаҳои телевизионӣ, ҳам давлатӣ ва ҳам хусусӣ ҳанӯз ҳамин калимаи суроға гӯем ҷойгузини калимаи зебову нови нишонӣ гардидааст. ҳарчанд имло имрӯз дигар шуд, вале гуфтор муошират боқӣ мондааст ки дар доираи забони адаби гуфтугӯӣ мо метавонем фонди ҳам луғавии худро ва ҳам гӯем савтиёт ва муоширатро тавассути бевосита мутолиаи ҳамин китобҳо аз бар карда тавонем. мо дорем беҳтарин мутахассисон дорем, рӯзноманигорон дорем, беҳтарин барномаҳо дорем. инҷо андешаҳои мо барои боз ҳам хубтару беҳтар кардан аст. инҷо барои касе танқид кардан ё кадом шабака ё кадом телевизион радио мавриди таҳлилу танқид қарор додан нест, балки ин андешаҳои мутахассисон аст ки дар оянда бояд ҳамин камбудиҳои ҷузъиам ҳатто роҳ дода нашаванд, ислоҳ шаванд. чунки радио телевизион матбуот минбари баланд аст, минбаре ҳаст ки ҳатто сарҳадҳоро убур мекунад. мардумони ҷаҳон тамошо мекунанд, мушоҳида мекунанд. пас чӣ тавр мешавад ки мо ба ин камбудиву баъзе ғалатҳои чӣ ҷузъӣ бошад, чӣ гӯем ки хурду бузург бошад роҳ диҳем. барои ҳамин ҳамчунин ман забони муоширати шаҳрвандона дар шабакаҳои иҷтимоӣ мехоҳам ҳаминҷа ёдовар шавам устод, ки агар ҳамин соҳибватан бошем, бонангу номус бошем, таҳсил карда бошем, пас чаро ҳангоми муошират дар шабакаҳои иҷтимоӣ ё ин ки гӯем ки дар он шарҳу тавзеҳ навиштан барои кадом як масъала гӯем алоқа робита пайдо кардан бо шахсони дигар мамолик инқадар ғалат, инқадар нодуруст, инқадар гӯем ки як беэҳтиромона ба забони модарии худ менависем, баён мекунем. ман хоҳиш мекунам аз ҳамин наврасон, аз ҷавонон ва шаҳрвандон, ҳангоме ки чизе навиштан мехоҳед, чӣ дар шабакаи иҷтимоиам бошад, чӣ ҳангоми муошират бо телефонҳои мобилиам бошад, ҳамин қоидаҳои муқаррару муайяни забони модарӣ, забони давлатиро риоя кунанд. ман мехоҳам ҳамон вақте ки нигоҳ мекунам устод дилтанг мешавам, чунки агар ҳамон ман бо ту суҳбат кардан мехоҳам, барои чи ҳамина кӯтоҳу туя ту менависӣ ё дигар менависанд ҷавонои мо? ин хиёнат ба забон аст, ин беэҳтиромӣ ба забони давлатӣ аст. ва ман пешниҳод дорам ки дар оянда нисбат ба чунин афрод, ашхос, ба чунин одамоне ки нисбати забони давлатӣ ки рукни давлатдорӣ аст, шиносномаи миллат аст, бақову ҳастии идомати миллату давлат ҳаст, агар чунин рафтору муносибат кунанд, ҷазоҳои маъмурӣ татбиқ карда шавад. ҳангоме ки дар муассисаи таълимӣ омӯзгор бо шогирд суҳбат мекунад, бо хонанда суҳбат мекунад, дар ҳамин ҷо новобаста аз ҳамаи фанҳои таълимӣ, чӣ риёзиёт аст, чӣ табиат, чӣ забон адабиёт, чӣ фани таърих, бояд устод омӯзгор бо риояи талаботи қонуни забони давлатӣ ва меъёрҳои имло дар доираи талабот забони адабӣ муошират кунад. ба монанди устод баъзе намедонам калкаҳо гӯем ё ин ки баъзе истилоҳҳо таҳтулавзи замоне тарҷума карда буданд, бо ҳамин муносибат муомила мекарданд.
имрӯз бояд дарк кунем як чи вақте ки устод хонандаро ба саҳнаи синф ё назди тахтаи синф даъват мекунад, набояд устод ба ғалат роҳ диҳад, яъне ки доска ба роҳ доска ба роҳ ё ба тахтаи синф, бале, назди лавҳи синф ё назди тахтаи синф ҳозир шав. Бинед аз ҳамин ҷо аллакай шурӯъ мешавад. Ё ин ки бо хонанда агар мо ба шахсияти ва эҳтиром гузошта суҳбат кунем, шумо омода ҳастед, марҳамат, назди лавҳ, назди тахтаи синф биёед ё саҳни синф биёед ва марҳамат дарсро ҷо. Бисёр хуб, офарин, аҳсан, баҳои шумо аъло. Ояндаам ҳамин гуна кӯшиш кунед. Агар аз забони устод чунин ҷумлаҳо садо диҳанд, ҷумлаҳо баён шаванд, агар ҳамин шогирдам ба ҳам пайравӣ мекунад. Бале, дарси ибрат мешавад. омӯзиши қоидаҳои имлои забони тоҷикӣ ва аломатҳои китобатро дар чӣ мебинед? Яъне дар фурсати кӯтоҳ, дар муддати кӯтоҳ, дар вазорату идора корхонаҳо мо ёдовар нашидем, чунон ки шумо санҷишҳо мегзаронед. Хуб, дар оянда чӣ тавсияҳо метавонед? Ташаккур. Акнун бубинед, мо барои татбиқи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи забон давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон мо аллакай муваффақ ба он шудем ки ба забони давлатӣ дар кишвари мо коргузории дуруст ба роҳ монда шудааст. ин хеле дуруст. Забони телевизион, радио, рӯзномаҳо, маҷаллаҳо, воситаҳои ахбори умум ҳама ба забони давлатӣ сурат мегирад. Вале корбурди тавре дар суҳбати қаблӣ аллакай риштаи суханро кушода будем, тарзи дурусти корбурди забони адабии меъёр ва дар коргузорӣ барои ба ғалат роҳ надодану дуруст риоя кардани талаботи қоидаҳои имлои забони тоҷикӣ, чун дар тамоми корхонаҳо, вазорати идораҳо ҳанӯз ғалатҳо ба мушоҳида мерасанд, ҳанӯз ба ғалатнигорӣ қариб аксар роҳ медиҳанд. Барои ин бубинед, тибқи барномаи рушди забони давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2020-2030 ки ин ҳам бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 28 ноябри соли 2020 тасдиқ шудааст. мо вазифадор ҳастем дар ҳар як вазорату идора, ташкилоту муассиса новобаста аз шакли ташкилии ҳуқуқӣ ва моликиятамон бояд ки соатҳои омӯзиши қоидаҳои имло ва забони давлатиро ташкил намоем ва ба роҳ монем. барои чӣ? Барои он ки бубинед, мутахассисон на ҳама муассисаи таҳсилоти миёнаро ба забони давлатӣ хатм карданд. яке мебинӣ ғайри тоҷик аст, яке мебинӣ таҳсилоти олиро дар кишварҳои хориҷӣ бо забонҳои хориҷӣ ба итмом расонда, соҳиби диплом шудааст ва соҳиб тахассус шудааст. барои ҳамин мунтазам бояд дар тамоми вазорати идораҳо ҳар моҳа бояд ки ташкилу омӯзиши қоидаҳои имлои забони тоҷикӣ ва аломатҳои китобат мунтазам ва пайваста ба роҳ монда шавад. ба ғайр аз ин дар васоити ахбори умуман, телевизион, радио ва рӯзномаҳо будани забоншинос ҳамчун корманд ҳатмист? Дар ҳоле ки муҳаррир доранд, таҳриргар доранд. Телевизион, радио замонҳои пештар гурӯҳи махсус мутасаддӣ таъин мешуданд ва онҳо як ҳафта тамоми намоишномаҳо, тамоми барномаҳои телевизиониро мушоҳида мекарданд, таҳлил мекарданд ва аз барору муваффақият ҳам менависонданд ва нуқсони иллатҳои ҳам қайд мекарданд. тахиррӯз эрод мегирифтанд. Бале, ва рӯзи душанбеинаи ҳамун ҳафта, субҳи рӯзи душанбе, тамоми кормандони телевизион ҷамъ меомаданд ва мавриди таҳлилу баррасӣ қарор мегирифт. воқеан ҳам як нафар аз мисол ҷониби худ ба худ баҳо додан бисёр мушкил аст. вақте аз тарафи бинанда, аз тарафи мутахассис баҳо медиҳанд, ин бо мукаммал мешавад, бо хубтару беҳтар мешавад. барои ҳамин дуруст гуфтанд устод ки ғалатҳои имлоӣ роҳ меёбанд. хуб, тарзи баён носуфта ҳаст, дуруст нест. вақте ки ҷавонон ба радио телевизион ҷалб мешаванд, бигзор ки таҷриба омӯзанд, бигзор ки собиқа пайдо кунанд, бигзор ки аз нозикиҳои кор дар телевизион, радио баҳравар шаванд, аз устодон
омӯзанд ва баъд ба барномаҳо ҷалб шаванд. Ҳамин аз паси гӯем ки мизи ва донишҷӯӣ рост ба телевизион омадану барнома ман худама намоиш диҳам набошад. Дар барномаҳои телевизион намоиш додани мисол қошу чашму рӯ андому дигар он қадар нақши асосӣ надорад. Нақши асосӣ дар худи баррасӣ, муҳокима, таҳлил ё ба бинанда расонидани моҳияти ҳамин барнома, мақсади барнома ҳаст. қоидаҳои имлои забони тоҷикӣ баҳри ташаккули қудрати воқеии забон хизмат мекунад. умедвор ҳастем ки қоидаҳои имлои забони тоҷикӣ ва аломатҳои китобат дар васоити ахбори оммат бар сатҳи баланд мерасад ва дар ин замина ҳамзамон дар баланд бардоштани мақоми забони давлатӣ рӯзноманигорон низ як нақши муассир мегузоранд. хоҳиши мунтазам ва пайвастаи мо аз соҳибзабонон, аз шаҳрвандони шарифи тоҷикистон ҳамин аст ки ҳамеша мо арҷгузори ин забон бошем. яъне ҳамон тавре дар қонун меояд риояи қоидаҳои имлои забони адабӣ ҳатмист. ин ҳатмӣ будани риояи қоидаҳои имло ин ҳамон арҷгузории моро, эҳтироми моро нисбат ба забон нишон медиҳад, то ин ки мо худогоҳона, худшиносона бо як ҳуввияти асили миллӣ забонаморо дӯстдор бошем ва дар коргузорӣ, дар муошират бо ин забони ноб беғалат навиштаву беғалат гуфтор карда тавонем. Ташаккур. Бинандагони гиромӣ, ёдрас мешавем ки оид ба вазъи риояи меъёри қоидаҳои имлои забони тоҷикӣ ва аломатҳои китобати забони тоҷикӣ дар васоити ахбори омма суҳбате доштем бо забоншиносон Фирдавсӣ Нуралиев ва Раҳим Зулфониён. Дар интиҳои барнома ба шумо бинандагони гиромӣ саодати зиндагӣ мехоҳем. Сарбаланд бошед.